ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав роӣ кардем, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шавад дар WhatsApp, имо, экранмада рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастанд мошинои фурӯшӣ, яъне ки мошинои боркаш, гурзавой ҳастанд, транзит ҳастанд, Toyota Corolla D, Opel Astra J, Opel Hatchback, Opel Vectra A, хоб ҳастанд Toyota Corolla дӯстон азиз ва мошинои ВАЗ 2107, Daewoo Nex бо нархи арзон, Opel Caravan, Opel Sedan, Opel Hatchback ва дигар мошинои комфортни ҳам ҳаст. обшим ҳар гуна мошиное ки бо мо раво кардам, мо пешкаш кардем бо нархҳои арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наздик аз кадом маркаи мошин дар мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 119 сомони аст. навор расон мекунем, марҳамат рафтед то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки бо нархи арзон регистрация кунанд, я акара ба шумо тавсия метиҳем ки ака чанд сола ҳамхали корода мақсад ки машғул ҳастанд. регистрация аз территорияи мақсад айтоҷикистон омадагӣ ё ки пересечения граница омадагӣ ҳамаи намуча мекунанд дар территорияи Москва, Московский област. ина рақамошон ҳастанд, WhatsApp, Telegram доранд. шахсоне ки мехоҳанд ки регистрация кунанд бо нархи арзон ва гарант кардин аз шумо нависен, ба шумо ответ метиҳам ва ин ака хчам гап мезанам, ҳамаша гӯш кунем, бо фаҳмода метиҳам. Кому такое регистрация, продление регистрация на Омадаге, Таджикистан. Кому такое студентский билет, оригинал иншаллах. Кому такое граница рафтан дар кор. Кому такое ки буч таге документош, любое время WhatsApp да занг бизанам. Savol javobش ката иншаллах. Дорим под Москва ам дорим регистрация. Кадоме ки наметонам патентшон аз спорида маҳкама фемиезда, ирам ҳуй мекунем иншаллах. мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастанд ки срочнаи мошини гурзавой ҳастанд ки мошинои боркаш Ford Transit. соли барои 2007 сол ҳастанд ки сӯзишвори дизел ҳастанд ки объем мотора дуи турбинадор ҳастанд ва коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Ford Transit мошинои беҳтарин сон ази сайзаниш хуб. хоб мошин, хоб коробка соз, мотор соз, хоб ҳолаташ беҳтарин, ҳуҷҷатош буд шудаги аст, балонош ҳолати соза обшим, хадавой дорад, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ватан, доми ёқут 2000 дастанд. Бодро мошинча ҳолати хуб даем. нархша мега 69000 сомони аст, бо арзон ва муомила мешавад, ё ки ба ягон мошини майда карди алиша мешавад, вариантона пешниҳод кунед. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар ҳолати хуб бошад, алиш мекунанд. якумаш рақамои мегафон дастӣ кор мекунад, WhatsApp ҳам дорам ва думаш рақамои Россия кор мекунад, инашда WhatsApp ҳам дорад. обшим як рақами телефон, рақамои Россия ҳардушта WhatsApp дорад. нархи мошин 69000 савдои хуб мешавад ва вариантҳои алиша ҳам дорад, метавонед вариантона пешниҳод кунед мошин дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат, дигар саволотон агар бошад ҳамин рақамода занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. ва дӯстон, ногуфта намонад, шумо дар агар ҳамхали техникаҳои фурӯшии мошин, хона, замин, квартира, обшим чӣ реклама ки боша, марҳамат пешкаш кунем, мо реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед занед ва навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram дар кадом сайт метавонед силкаша поделишаш кунед. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастанд баъдон ки дар кузифи Hatchback светои бриз шампан, соли барои 1997, сӯзишвориш газ бензин, объем мотора 6 литра, коробка механика, сайсари мошин баъдон беҳтарин мошин нав, 4 балонаи пачка часпондага аст, люк дорад, хадавои нав, ҳуҷҷатош буд шудаги аст, ABS дорад, калпакои радной, сайсариш хуб, чихолои нав, обшин мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат, мошин такси гаштаги нест, фақат дар дуруни шаҳрда гаштагиаст. нархи мошина мегӯяд 41000 мегӯем, бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. якумаш рақамои мегафон дастӣ кор мекунад, думаш рақамои Вавилон дастӣ WhatsApp дорад. 41000 бо савдои хуб дорад. балон пачка нав хадавои кадаги обшем, мошин беҳтарин ҳолат дай. срочно мега сум дар кора мега ба ҳам хотир мефурӯшем. ягон саволои иловагӣ боша, ягон вариант дошта бошед, марҳамат дар ҳамин рақамои поёмода занг занед. чӣ саволе доред, ҳамаша ба шумо ҳамин ака фаҳмода метиҳад. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд баъдон ки Opel Vectra A. соли барои 1990, сӯзишвориш газ бензин, объем мотори 8 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
ҳолати мошин мега зураи мошин хеле ки дасти як одам нагаштасе ҳуҷҷатош мега то охири сола мега соҳибош балонош мега миёнаи хадавот дӯстон азиз миёнаи дӯстон азиз ва вариантҳои алиш намешавад номерош транзит ам хеле светоа ҳуҷҷат дора балон ҳолати корӣ салон тоза номеро транзит алиш намешавад то қад суми холӣ мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 110 микрорайон дар обшин 110 да хоб 16000 нархи мошина бо савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин хоб ин ҳами рақамо мегафони соҳибшона кадомиш бода ки мақсад маҳқулай мехарин занг занем бо савдои хубам мешавад ва дӯстон азиз алиш намешиде хами хел бо гуфтаи соҳибаш то қад суми холӣ не ки арзон ва муомилаи хуб дорад вектора мегӯяд ҳолаташ хуба яне ки агар 90 солам боша не ки солҳои 133 не ки солҳои 94 95 ае марамат хай бисёр гап намезанед дига маълумотша бухтон гиред ана бобиҷон лабай мошиноро дидем ҳо дидум ширкати бахтиёру баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд ҳо бозори садовод ва люблино ҷамъ мешаванд борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад бача ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад не гарантия бале нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед шумоам занг бизанед дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед бор худаш меомадай мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ экскаватори фурӯшӣ ҳастад баъдро ки экскаватор барои трактори МТЗ ва ЮМТЗ ва дигар моделошда мешавад соли 2001 сол ҳастад баъдро ки инам хали комплект экскаватори холӣ комплект барои трактор ва барои дигар чиҳо мегирем хел мечаспонед яъне ки ё мешаванд хоб ҳолаташ мега беҳтара мегӯяд комплект мега ҳама чизош ҳаста ва нархаш 10000 сомонӣ аст ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхида 10000 сомон аст бо хайхтон занг мезанед хачон муомила мекунед ин ҳами рақамҳои вавилони соҳибшунае срочно мега сум дар кор мега ба ҳам хотир мега фурӯш ин нархш мега ай нарх қиматара ка не ки хоб ки сумки дар кор шуда ҳамира арзон мудиям комплект 10000 сомон экскаватор барои трактори ЮМТЗ МТЗ ва дигар намуд чизо мешавад кадомида ки мақсад маъқул аст ина рақамошон занг занед ва дӯстон шумо дам агарам хали техникаҳои фурӯшии хона замин квартира мошин чизе ки гов моле ки барои реклама кардан боша метавонед пешкаш кунед мо реклама мекунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки срочная Opel Vectra B сотка соли 16-1998 сӯзишриш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳама ҷош мега 100% як сола ҳуҷҷат дорад кондитсионер дорад ягон расход надорад мега соҳибош мошинча мега тозака нархи мошина мега 36 та мегем бо хай ягон сумша мумкин мегзарам ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи мошин асосан бадрон 36500 бо хай хатон муомила мекунед номерош номерои мегафон ва мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ягон саволтон боша ягон маълумот агар хоҳед агар зиёдтар фаҳмидан шумо занг занед ба шумо ҳамаша ҷавоб дода метавонад ки ба ҳамаша ба шумо ҷавоб метавонад алиш нагуфтия то қасуми холӣ хобаке чанд қа арзон мекардаша нагуфтия марамат дигар маълумотои пурра вайнеша аз рақами поёмада мегафонай бо гирӣ мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Opel Astra F дар кузови караван унверсал светои зелёни яъне кабуд соли 16-1997 сӯзишриш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳолати хуби техникӣ да ягон ҷош мега варид задагӣ пӯшидагӣ надорад масла намехӯрад 5 та баллон мегӯяд пачка яъне ки 4 та баллон танаш бояд ага запаскаш карди пачка аккумулятор мегӯяд пачка кондитсионер дорад як сола ҳуҷҷат нархи мошин 25000 сомонӣ аст дӯстон азиз нархи арзон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамошон мегафон аст инам қабл маълумот аз соҳибаш пешкаш кардага ба шумо расондем агар ягон саволо иловагӣ боша ягон камбудиша хоҳед агар фаҳмида шумо промои дар рақамошон занг занед ва маълумотша гиред то қад суми холияи алиш намешавад беҳуда нороҳат накунед фақат харидории аниқ
ҳамин хеле соҳибаш гуфта метавонед дига хулосаша бухтон аз хутон хулоса карда занг занед. дӯстони назди шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ таҷрибаи 10 солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем пересечения граница акай бегру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МК, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни ҳар рӯз рейс доранд. мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хто рафта меоранд. мошинашон чанд намуда ки метавонен мошинаша интихоб кунед ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дашта имо ватсап дорам. марҳамататон азиз, компания акай бегро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочная Toyota Corolla. соли барои 2005 сол суди фреш бензин объем мотора 6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ба дон ранги Corolla Европа тофтида бо хайхтон аниқ кунед. мошин мега сайсияш мега ҳолати хуби техникӣ дай 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегад наваста ягон кор надора мега мошин фақат ҳай мекини мегардӣ. нархи мошина мега 59 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамошон мегафон аст. 59 000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин. хоб мошинча хай мошини комфортния кондитсионер ам электропакети хеле чо дорад свети серебристи. хоб ягон саволуш бош агар нафаҳмида бошед шумо метавонед промои аниқ маълумоташа бо аз рақамҳои поёмода гиред. ва дӯстон гуфта намуна мошин реклама мекунем, хона, замин, квартира, чизе ки шумо пешниҳод кунед мо реклама мекунем. агар шумо ягон хона, замин, мошин ки мехаред дар комментария нависед ки аз кадом территория, аз кадом марка, мо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед. гузорем тун азиз, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки ваз 2107 нархи арзон камтар кор дорад. соли барои 6-1998 фреш газ бензин, яъне ки бензини холия мега соҳиби айни ҳол, мотор 06, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балон мега нав задагиай, аккумуляторш мега нав, мотор мега ягон айб надорад. хайнеми фақат неми расходаш неми парайне параш задаги аст, ками хеле опшн кор дорад рехтагиай. хоб нархи мошин 7500 сомонӣ аст бадорон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 7000 сомонӣ ними расходаш баршай. хоб муки як таи 500 сомонӣ хай расход мекунем, мошинча беҳтарин мешавад. мошини советский молодёжни. дар комментария бениҳоят хоҳиш кардам ки ваз 2107 нархҳои арзон кади мо монем. ин аз закази кадаги шуморо мо ба шумо пешкаш кардем. метавонед ки дигар маълумоти пураша аз рақам поёбда гиред, фақат харидори аниқ. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G аст бадорон ки светои мендал шоколадни дар кузифи хетчбек. соли барои 6-1998 фреш газ бензин, объем мотора 6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадорон мошин мега ҳолати хуби техникӣ дай. дигар маълумотои пура мега тариқи телефон фақат одамои харидори аниқ да михел соҳибаш гуфтааст. нархи мошин 37500 сомонӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. рақамошон дар поёни видео мегафон аст. кадоми шумо ки лозима метавонед маълумотои пура байнша гиред. хай мошин дар сурат нормали тофтаст, бо хай мумкин ки нархш арзона ягон кор дошта боша. барои ҳамин бо як бор дигар маълумот гиред, не ки алиш намешавад то қассуми холӣ ва хоҳиш карда ки аниқ харидории аниқ занг зан беҳуда мегӯяд, нороҳат накунам, маълумот дигар маълумот гиред. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daiwo Nexi свети сафед, нархи арзон, хай камтар кор дора, як краска, опшн дигар маҷош чотка. соли барои 6-1995 суи фреш бензини холӣ, объем мотора 6 литри, простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балони ҳолати корӣ. мошин ази бензини холӣ кади гаштаги аст. мошин мега мотор мега соат бори кор мега газа умандаги нест. 4 та балон мега наваст. фақат нами як наружка, як краска мекунед, дигар ҳамаҷош 100% бо маълумотша мегиред. нархи мошин 8500 сомонӣ бо арзон мешавад. срочная ва қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахт. кадоми шумо ки ягон маълумотша хоҳед агар фаҳмида дар рақамҳо занг занед, дигар маълумотша гиред. хоб ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.